салом алейкум бардором ва касал созен хубен зинда сарбаланд бошем бардором ва садқа насиб бошам мошин бозор даем бардаро ашме тирона хоиш мекунам лайкора бизанед чанқа лайкотон зиёд мешам қасаратса мекунем ки мошинои нархои дастас партоем ҳамин дастгирии шумо пешравии мо бардаро чӣ хеле ки медонед дар канали анама бозии бурднок рафтеса миқдори чиптҳо гарини камай шанси бурд зиёда бардаро медонем ҳама касая дастгирӣ мекунем рақамои навор ҳаста 556 320 салом нес чекта парто автоматии широкчи чиста барои дастгирии дударакта ба ҳамин хотир бидро ҳама касая дастгирӣ кунем барои ҳамин як дударактон тестарак бозира ҷанбаст кунем насиб боша навигариё бисёра анаку бо ай пешай бардаро ҳама касая дастгирӣ мекунем. салом алейкум мардуми ютуб ҳама каса созен хубен зинда сарбаланд бошед намарҳамат опел астраҷи бардароварда мотори 1.6 инжектор қатӣ тана шак краска талаб нест то охири сола ҳуҷҷат утилизатсия дора бампери пешам мивател мошин гарени тоза якамега марҳамат ҳолати тарафша мебинем бардаро марҳамат ҳолати қафош мошин хай берем краска талаб нест бардаро як ҳолати багаж мебинем атсекои қафош нозада бардаро марҳамат ҳолати тараф як ҳолати салоншо мебинем дарои қафо электропакет марҳамат чихолакои хушру потолоки тоза 4 дар электро регировка ба кавои хай айрабак як алиш мекунем кандаги да ба хайра коробка механик мебел салон кондитсионердор бардаро биё капочак шока марҳамат як ҳолати моторшо мебинем бардаро объем мотор бардаро 1.6 инжектор ҳолати фартуки пеш нозада марҳамат чашко кафидаги варнес мошин кузовиш идеальная пушака нарх боша бардаро 59000 сомон боз муомила мешава соз боша 1999 сол дискачой selection ҳуҷҷат утил дора бардаро рақамо така бугу марҳамат мардуми ютуб нигоҳ кунед чӣ тон Camry SK нозада тон юфтун бардаро радной краска радной детал пешакӣ мегум тон бардаро мошин қай қимат ҳам боша беҳиматай бардаро ма садқа медонед чӣ ба ин мошин зурай бо тарифш мекунем радной краска радной деталай бардаро баъд моториш севнима ё севним каман бардаро якачинан айсата ята дта сета хеле редки меғалта танировка ҳуҷҷат қаду қомата бинед чӣ хеле хушрӯи мошинчара бардаро мошин гарени тозаи да пулуш арзандаи гарени сирпай бардаро марҳамат як гирди чарх мезанед шумо фақат лайкора бизанед харидоро бошем бардаро алоқа даврем баъд ин солои кӯҳна нест солои навай бардаро ҷон 2010 11 12 13 нест 2014 таи 15 бардаро як ҳолати багаж салон шемибинем бардаро нигоҳ кунед дарои қафо электропакет обшивкоша зинда будан шуда нигоҳ кунед номерошам бо падарка бардаро потолокш тоза эскай тозаи хали скаменкош дамаки хушрӯа скаменкош дамаки хушрӯа нигоҳ кунед бардаро 4 дар электро блокировка дар регировка ба кош скаменко лифт винкоча бо бизанем бинем бардаро мошин гарени тозаи зиндаи мошин просто хе зиндаи қай бадахе дамакаи скаменкош дидесен чӣ хе хушрӯа бардаро мақсад ҳолати мошин гарени тозаи объем моториш севнимай хулас хайрдоро бошен алоқа давроен ана нарх боша бардаро 139000 сомон камакак боз муомила мешава ин состояниё мебинед шумо бардаро ма партофтесам ё 150-160 мошинай барое ки се скай зурай аку сайто да баъзеш ҳаста 110 120 115 бардаи у хали мошин нест я мегири ҳай мегири да ҷонат гуфти гапо роҳат мекунӣ мегарди хулас рақамои акара зер наворда он занг занем фуки мошин нозада мотор коробка хадои ҳуҷҷат танировка ҳама чӣ дора мошин та патайраи асмар аст худ надора мегири фақат ҳай мекунӣ 4 балонакои нав дора нарх боша бардаро 139000 сомон камакак боз муомила мешава ака рақамота бугу 908 88 0507 марҳамат рақамо зер наворда занг зани алоқа даврен харидоро бошем бардаро обязательно дар тамос бурем хулас як соли ровна танировка як соли ровна ҳуҷҷат мошин тапа тайёрай бардаро баъди липр биёин хеле истебесне усто падёник жестиянчик майлярчик тона баъди липр бигирем биёин алейкум мардуми ютуб қапиден хундай сантафе 114000 сомон боз муомила мешава кадом испед кад ош шава шерои нар видеора нагзонда бо диққат тамошо кунед фақат шумо лайкора бизанед тамом мошин нав вагон дромадагия бардаро марҳамат тана шак краска талаб нест бардаро мошин моикану кадай бардаро дидесен падношкадорай бо бардаро марҳамат олай тараф падношкадор бардаро гуфтем дарои қафо электропакет ҳолати салон потолокш тоза
14 электрорегировка ба кори дутарафа мултирул, коробкаш боша автомат бардору, монитор калон. Нархш гарени арзонай бардору 114 000 сомон, боз муомила мешава бардору. Рақамои ака зери навордай занг алоқа даброни лайкова дастгира биззатилна фаромӯш накуни бардору. Ассалому алейкум бардаро подписчикои YouTube канали Тоб Мошина Макаса созен хубе ма ҳазор раҳматон мегум барои дастгирии беҳтаринтон. Ба дастгирии шумо бардаро миқдори чиптҳо гарени камуш монда ҳама каса медонем я дастгирии биқагӣ мекунем насиб бошад дар шоҳидии хитон бозира хеле бадили пир ба дастгирии беҳтаринтон мегзонем. Биё шогирд пеш биё бардаро чӣ хеле ки медонед нархи чипта ба ҳама дастаст 45 сомон 10 та бигирен якта айсоби канали мо ҳам туҳфа мешавад ва ногуфта намона кадоме 10 донага чипта қати ҳами шоҳҷоизои мара бурд кунад дар болош як айфони 17 Pro Max ба миқдори 10 та чипта боло бардаро фарқ надорад кадом шоҳҷоизаи мара бурд кард миёя айма як 17 Pro Max бо болои як шоҳҷоизаи дига. Бисёри мардум мақсад мегӯянд ки ака ам ба ҷои мошин намеша ки пулша гирифта мақсад пулша битен бардаро пулои мошино ҳамаш дар тори капотон бардаро миёен хеле не ки ман аввалаш 100% гарантия метавонам ба дили пир гап мезанам ки ин мошиноро шумо намефурӯшем бардаро. Мошини натури хеле мошина хитон медонед ки хеле мошини мусор намондам и дальше намемонам бардаро. дар бораи мошина як маълумотро метавонем бо диққат гӯш кунед. нархи чипта 45 сом, рақамои WhatsApp зери навордам ҳаста пеши мошино дар ҳамин 320 WhatsApp мо 556 320. ана пеш биё шогирд мошина бинам мара чо мекунам ки мошинча бутоа главни. Хулас сечкачай пеши бозор светиш смарак свет медонед ки смарак чӣ хел зурай бардаро. Дискачои 210 кузов А класс мешавад бардаро хитон медонед 210 кузов бардаро лабаҳои антиблик коробкаш объем мотор D автомат бардаро фулай обогревсидени охлаждени ҳама чӣ дора бардаро. биё агар ҳамин гуфтагим набоша пули амира ма двойной дату метавонем бардар. биё рафтем диюм шоҳҷоизамона нишон метавонем. ини сиданчаи тай навес ворияй бардаро. хулас чашко кафидаги вариди хеле нест мотор коробка хадавои ҳуҷҷати солона ҳама чиш кардагӣ тайёран ин мошино бардаро. фақат мошина дар номтон карда ҳисоби химо метавонем бардаро шумо газ метавонед мегарден ки ба 45 сомон ту присавит крадной. сеюм шоҳҷоизаи мо чӣ мешавад бардаро ваз 2107 солиш 2011 обши 32000 пробег дора ба худо қасам бардаро. ин ягон ҷои ваш нест хеле 07 15000 20000 25000 нест. биё шербача клиенти хичаку хезорам доран тозира ки акай мошиноро ма дая чанияча буфурӯш бардаро ё фурӯшӣ нестан. ин барои шумо барои дастгирии беҳтаринтона. дискои размери 16 ра хитон медонед ки торс ба камиш 5000 сомон ай бардаро. ваз 2107 2011 32000 обши пробег родной краска родной детал солона ҳуҷҷат утилизатсия ҳамаш кардаги тайёр ай бардаро. ба 45 сомон шумо присад кунед соҳиби нехели шоҳҷоизои биқагӣ мешед болои ин 120 конвертои пулиай. хулас бардаро ҳамин ҳақиқати сирри бозира ма дар шумо бугум ҳамин миқдори чиптҳо гарени кам шид шанси бурд зиёд мешавад. бугумтон ки бардаро ҳамин бисёреш ки ин состави ки ман мемонам бардаро хитон медонед ба камиш мардум 5000 6000 ина ин 3999 дона ҳеч уже камш мондаги ровна обши бардаро 1400 чанд дона дига чипта мондаги дига дао қакуна хали як галавой мезани шербача дар реку капсула гум меша и гарени кама шанси бурд зиёд дорем. фурсата бардаро айдаст натен ки хели фурсат фақат дар канали мо шумои ба дастгирии беҳтаринтон. ҳазор амал умегум барои дастгирии беҳтаринтон рафтем ҳама каса даст тамошо мекунем. баъд ин навори мошинбозо меша лайкора мезанем. кадоме дар чӣ намуди мошин махқула обязательно дар комментария бинависед. насиб боша бозори оянда омада ба навор мегирем. бардаро расшотоша кадоме бигира ки мошинои мара кадомера бизана шоҳҷоизара мебарам. ранги навоша чӣ хеле ки хона ба хона тақсим мекардам иёша мебарам хона ба хона насиб боша ба дастгирии шумо мебарем тақсим мекунем. ҳаматон омад бурдборӣ хонем рӯзи финал ҳамата интизорум бардаро. марамат мардуми YouTube боз як гуфти гапо бизнесчаи тайёртон ёфтам. Ion S бардаро мошина гарени бад расход кардагиам бардаро. нархам нархи дастаса биёем бо пеш муомила мешавад бардаро. марамат як гиду чарх мезанем. хулас мошин задагӣ надора 4 балнаки нав яглаи хела. марамат ҳолати ин тараф марамат як ҳолати ин тараф шумо мебинем бардаро. ҳолати салон мошин самбуфер ҳама чиш кардаги тайёрай. подсветкачои зур задагиам бардаро. поли салонша карбон викардагиам салон кӯҷни салон. хулас чухолои накидка дора панорама то панорамоша подсветка задагиам. мошина гарени меҳнат кардагиам расходи калон кардагиам бардаро беҳад.
خیلی طرفا مولتیرو میشه که نواراتوش شرط نیست بگیم باردارو بعد خوبیش دچه که ماشین روسیفیکاسیا کردگی باردارو زن یعنی زبان روسی قد ترجمهش کردگی ماشین تایور یگون کور یگون راست خود نمیکنی میای ایپش سوما نخ ورق میزنی میگیری میره شیر بچا سالش باشه 2024 8 ماهگی یا 2024 8 ماهگی باردارو خلاص باردارو نرخ باشه 145000 سوم باز معامله میشه بیاد رقمو تا بگو 755 3 تا 3 تا 7 مرا رقمو زیر نوده زنگ زنگ الوقا دا برین یک بار دیگه سلام علیکم مردم یوتیوب و مکافات سازن زنده و سربلند باشین لایک رو обязательно بزنین تویوتا کمری 5 امروز دا مهمونی ما گرینی ارزان نرخی دسترس 159000 سوم باز معامله میشه خیلی نقد دگون زو تیجو نیست یک سالی رو حجت داره یک سالی رو تنیروفکا ماشین تپ تایور یگون راست خود نداره با تیمبولی ماشین گیبریت های واریانتی موتور کاروبکا گیبریت همش دا صاحبش میگه بعد ایلپری جواب میگم برای که ماشینش توزه باردارو مرامت ولتی طرف تنش شا گفتن краска طلب نیست ماشین توزه تایور باردارو مرامت ولتی салон дарои қафо мебел салон электропакет салон кожни салон зарда задни ана обогрев сиден дора чхолакой хушру потолокиш тоза поликой эвакорикой хушру қимат мондаги бардаро 4 дарш электро блокировка да регулировка боковой ду тарафа мультирул коробкаш боша автомат ана монитори андроиди калон дошта монитор мегум монитори андроид мегум заводской старсо монитор калон сборкай машин хитой бардаро як голати мотор отсекош мебинем бия ка капочак шу ماشین زده بعد لیپر بیاین استادتون قطع خریداری کنه 4 دیسک بالون پاچکا بیو موتور دونیمی گیبرید بارداره حالت فارتوکی پیش نوزده مقصد زدگی سخت نداره پوش کاپوچاکا نرخ باشه بارداره 159000 سوم باز معامله میشه رقمو یکا 3 تا 0 70 80 90 زنگ علاقه داره حتما از کانال ما مراجعه کنید خود خود نرخ دسترس گرفته میره این خیلی نرخ رد کیا در کانال تانو ما و شما لایک ها دستگیری обязательно فراموش نسازین مرامت باردارو боз як опел бечкачаи навбати нархи дастрас кадом юспед кад ош шава баварӣ дорем ки бардаро насиб бошад дар мобайни ё 800 ё 1200 просмотри мошина мебардоранд ба кадом хотири нарх арзанда ҳам ай 40000 поён бардаро видеоро нагзанда бо диққат тамошо кунед лайкура бизанед бардаро солна ҳуҷҷат дутил дора ака ҳамаш як сола дай бардаро марамат хай фарош хираш лагия палёвкача мекунед бардаро сами главни беруниш краска талаб нест марамат як гелдешан дискачои заводской қатӣ марамат олати тараф як олати багаж мебинем марамат отсекои хафош марамат олати тараф стойкои ланҷронош бикузушад немне ки нозада нархи гарени зур омади бардошти шербача дарои қафо ручной обшивко нормальный зур потолокш тоза марамат олати обшивкои пеш рули шлиф коробка механик наду дар пеш электропакет бё капочои кака абё мотори 1.16 ҳолати фартуки пеш нозада бардаро чашко кафидаги варид нест ха киёра чашко шона микрофон зурон нарх боша бардаро 39000 сом боз конкретно муомила меша кадом юспед кад о шабе рақамо табугу 559 36 4 та 9 марама рақамо зери навода зан зан алоқа дабрин рақамо да WhatsApp дори ака алоқа дабрин дар тамос бурин лайква дастгиё барда обязательно фаромӯш насозен марамат бардаро ҷон боз як опел анадути навбати нархи дастас успед каден шербачон нархои дастас 600 дутиё бисёр арзон галдиста хулас ҳолош 99 ака 99 ҳуҷҷат дутил дора ака ҳуҷҷати солона ҳамаш нав кардагиам бардаро марамат нархи дастас 40000 поён видеоро нагзанда бо диққат тамошо кунед бардаро биония марамат ҳолати тараф як ҳолати багаж мебинем марамат отсекои қафо запаскош ҷошта марамат як ҳолати тараф мебинем як ҳолати салонша марамат ҳолати обшивко хай ясим ним сум расход дора бардаро неки нархи дастаст арзанда мена пеш савдо кунем гирем биёрем коробка боша механик бё капочои ко марамат як ҳолати моторш мебинем бардаро абё мотори 1.16 ҳолати фартуки пеш нозада стойкои ланҷроно ҷошда чашковар нест мотори 1.16 нарх боша бардаро 38000 сом боз муомила мешава рақамо табугу 82 4 та 0 28 марамат рақамо зери навода занг зан алоқа дабрем